ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Телевизиони мавҷи озод силсила барномаҳоро оиди мубориза бар зидди хариду фурӯши одам пешкаши шумо мегардонад ва барномаи якум дар мавзӯи хариду фурӯши одам чист бахшида шудааст. дар барномаи имрӯза коршиноси барнома ҳастанд Гулчеҳра Муродова, мудири кафедраи сиёсатшиносии донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб, коршинос оид ба мубориза бар зидди фурӯши одам ҳастанд ва чанд сол муаллима дар ҳамин мавзӯъ кор карданд. ва навбати аввал, саволи аввал дар бораи мафҳуми хариду фурӯши одам. умуман ҳамин мафҳуми хариду фурӯши одам чист? Ташаккур. аввалан ман миннатдории худро барои даъват ба ин як барномаи ҷолиб баён менамоям ва ин иқдоми наҷибонаи шумо ки оиди зуҳуроти ҷинояти хафнок хариду фурӯши одам имрӯз пиёда мекунед боиси дастгирӣ аст ва қайд кардан лозим аст ки хариду фурӯши одам ё ба ибораи дигар трафик мегӯянд, ин як падидаи иҷтимоӣ буда барои ҳуқуқҳои табиии инсон, масалан ҳуқуқ ба ҳаёт, ҳуқуқи озодона ҳаракат кардан, зери шиканҷа қарор нагирифтан бисёр хатарнок аст. имрӯз дар шароити ҷаҳонишавӣ ин хариду фурӯши одам ба як проблемаи умумии глобалӣ табдил ёфтааст ки ин хоси ҳама давлатҳо аст, чӣ давлатҳои мутараққӣ кардаи дунё, чӣ давлатҳои рӯ ба тараққӣ ниҳода ва чӣ давлатҳои ҷаҳони сеюм. ин мавзӯъ хос аст. дар ҳама ин мамлакатҳо хариду фурӯши одам дида мешавад ва ин бисёр ҳам проблемаи глобалӣ аст ва ҷинояти хафнок дар қатори ҷиноятҳои фурӯши яроқ, фурӯши маводҳои мухаддир низ ин яке аз ҷиноятҳои хафнок ҳисобида мешавад. ҳар рӯз на садҳо, даҳҳо, балки миллионҳо одамон иҷборан ба фаъолияти фоҳишагӣ, меҳнати ғуломӣ, гадоӣ ва дигар намудҳои истисмор дар дунё гирифтор мешаванд. хариду фурӯши инсон ин поймолкунии ҳуқуқи инсон аст. ҳамчунин мутобиқи қонунгдории байналмилаливу миллӣ ин ҷинояти ҷиддист. шахсоне ба хариду фурӯши инсон гунаҳгор шуда бо тамоми тартиботи қатъияти қонун ҷазо дода мешаванд. ва бояд қайд кард ки хариду фурӯши одам на танҳо дар давлатҳои хориҷа ё дар муҳоҷират, балки метавонад дар дохили мамлакати худ, дар дохили давлати худ амалӣ шавад ки хавфи он ва хатари он аз он давлатҳои дигар камӣ надорад. ва бояд гуфт ки имрӯз хариду фурӯши одам, ҳамин проблемаи хариду фурӯши одам дар шакли муосири ғуломӣ зуҳур ёфтааст ва қурбониёни хариду фурӯши одам имрӯз дар азобу уқубатҳои дуру дарози ҷисмонӣ, рӯҳӣ ва бераҳмонӣ гирифтор шуда барои тавлидшавӣ ва ташаккули минбаъдаи онҳо бисёр мушкилиҳо эҷод мекунад. агар оиди ин як зуҳуроти ҷиноятӣ хафнок ғайр аз он ки ҷумҳурии Тоҷикистон санадҳои байналмилалие ки дар ин самт қабул шуданд эътироф кардааст ва дар баробари ин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар мубориза ба муқобили хариду фурӯши одам дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки 15 июли соли 2014 ба имзо расидааст ва амал мекунад. ин қонунҳо ва санадҳои байналмилалӣ барои пешгирӣ намудан ва мубориза бурдан бар зидди хариду фурӯши одам мусоидат мекунад ва дар анами қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ ва ташкилии системаи хариду фурӯши одам ва вазъи ҳуқуқии ҷабрдидагони хариду фурӯши одам муайян шудааст. ва ман мехоҳам дар ҳамин ин қонун аз 7 боб иборат аст ва дар муқаррароти умумӣ мафҳуми хариду фурӯши одам дар онҷо чунин баён шудааст. хариду фурӯши одам ё ба ибораи дигар трафик ин як фаъолияти гурӯҳи одамҷалобон ки онҳо метавонанд шахсони ҳуқуқӣ бошанд ё воқеӣ мебошад ки бо мақсади сӯистифода, ҷалбкунӣ, интиқол, супоридан, пинҳонкунӣ ё гирифтани одамон бо роҳи таҳдиди зурӣ ё истифодаи зурӣ ё бо роҳҳои шаклҳои гуногуни маҷбурсозӣ аз қабили дуздӣ, қаллобӣ, фиреб
ё суистифода аз вазифа ё суистифода аз ҳолати заифии он шахс ё додани ришва дар шакли пардохт ва фоида барои гирифтани розигии шахсе ки шахси дигарро назорат мекунад мебошад. яъне мақсади ин як хариду фурӯши одам дар ҷомеаи муосир як барои одамҷалобон ё гурӯҳи одамҷалобон онҳоро ҷинояткор ҳам мо гуфта метавонем як манбаи хуби даромад ки даромадҳои ҳангуфт аз ин истифода мебаранд. масалан агар яроқро фурӯшанд як маротиба мефурӯшанд, лекин вақте ки хариду фурӯши одам онро медонанд чандин солҳо истифода баранд. хариду фурӯши одам чанд намуд мешавад. мисол вақте ки хариду фурӯши одам мешавад шаклҳои он ин истисмори фоҳишагӣ аст, истисмори шаҳвонӣ мегӯянд ё ба фоҳишагӣ ҷалб намудан. дигар ин истисмори меҳнатӣ аст ки бо роҳи маҷбурӣ ба меҳнат ҷалб мекунад ё барои хизматрасониҳои гуногун. боз барои гирифтани узв ва бофтаҳо барои трансплантатсияи узвҳо ки бисёртар кӯдакҳоро хариду фурӯши кӯдаки узвҳои онҳоро гирифта фурӯхта ба дигарон мефурӯшанд ва писархондӣ ё духтархондии ғайриқонунӣ ин як шаклҳои хариду фурӯши одам аст. хариду фурӯши инсон ҷалбкунӣ, интиқол супоридан, пинҳонкунӣ ё ба гирифтани инсон бо роҳи таҳдиди зӯрӣ ё истифодаи он ё дигар шаклҳои маҷбурсозӣ, фиреб ё усулҳои дигар бо мақсади истисмори шахси мазкурро дар бар мегирад. дучори ами хариду фурӯши одамо мешаванд бештар. имрӯз хеле ки мо медонем аксарияти шаҳрвандони ҷумҳурии худ барои беҳбудӣ бахшидани вазъи иқтисодии худашон ба муҳоҷирати меҳнатӣ бисёртар ба Русия сафар мекунанд. бисёри якумин категория одамоне ки бисёртар гирифтори хариду фурӯши одамон мешаванд ин шахсоне ки ҷавонон, бахусус ҷавононе ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, занон ва кӯдакону наврасон мебошанд. ва сабабҳои ба хариду фурӯш дучор шудани онҳо пеш аз ҳама масалан вақте ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд онҳо таваккал мераванд, надониста як ҷои кори муайян нест, таваккал мераванд ва дар ҳамин вақт аз ҳамин нофаҳмӣ аз паст будани маърифати ҳуқуқии онҳо истифода бурда одамҷалобон масалан дар фурудгоҳҳо дар ҳама ҷо ҳастанд, онҳо мешиносанд шахсоне ки нав омадааст, ҷавон аст ё муҳтоҷ аст, ба кори эҳтиёҷ дорад, онҳо мешиносанд дараб онҳоро аз ҳамин паст будани маърифаташон аз сабаби ҷавон савод надоштанашон ё таҷрибаи зиёд надоштанашон онҳо дараб ҳамин хел одамонро фарогир мешаванд, мегиранд, кор ваъда мекунанд ва ғайра ва ғайра. онҳо метавонанд маълума дар мафҳуми аввал як мисол тасаввуроти мардум дар мин хел бошад ки вақте ки фурӯши одам мегӯянд хиёл мекунанд ки мисли давраи ғуломдорӣ одам ҳамин хели як бозор дар мефурӯшанд ё одама гирифта ба каси дигар мефурӯшанд, лекин одамфурӯшӣ як шакли қатъӣ мешавад ки пинҳонӣ ва фикрам одам аз пас будани маърифати бале ин хел нест аст ки як одам одами дигарро мебарад ба каси дигар мефурӯшад. дар зери ин мафҳум ин аст ки бо роҳи фиреб ҷалбкунӣ, ина ман ба шумо кори хуб медиҳам маблағи зиёд, бо роҳи ҷалбкунӣ албатта пинҳонӣ як нафарро ба як нафари дигар мисол ба ҷои кор таъмин кардан ба ягон корхона муассиса мебарад. дар он ҷо барои овардани ҳамин шаҳрванд ё нафар ӯ аз ӯ одами дигар маблағ мегирад, яъне мефурӯшад пинҳонӣ аз ин мисол нафаре ки рафт қасди қурбонӣ ки аз ин тамоман дарак надорад ӯро мефурӯшад, пас худаш меравад. ин одам барои маблағи ба ӯ супорид ин шахси дигарро ҳамчун истисмор мекунад. бале ҳамин мавзӯъ маълума як гузориши телевизионӣ мо дорем, тамошо мекунем, баъд суҳбатро бо идома медиҳем атрофи ҳамин мавзӯъ. дар ҷомеаи имрӯза ба мафҳуми одамрабоӣ ва ё хариду фурӯши одам бисёриҳо мумкин сарфаҳм нараванд. сокини шаҳраки восеъ Олим Холов вақте ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Федератсияи Россия рафт ва нисбати ӯ чунин ҳодиса рӯй дод, дар ин хусус ӯ баъдан маълумот пайдо намуд ки ӯро он ҷо фурӯхта буданд. ӯ одам ҳамо телефон мекунад ки одам биёрен, мо хай бекор нестем, мо сари замин дем, хай мебаранд ки 100 нафар боша ӯ паспортша мегира ӯ хазаин ки барои одами бурдагира баъд пул мета хазаин намедонам метана ӯ маълум аст ин хай байни хичона
баъди 6 моҳи бедарак бе ному нишон буданаш олим ба ватан баргашт. дар муҳоҷират ӯ ба бисёр ҳамшаҳриёнаш вохӯрдааст ки онҳо мисли ӯ ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ гаштаанд. як ҷо рафтем аз сари ова бояд барем, баъд як яда тоҷик омад гуфт ки мафтум чикор мекунед? Як гуфт ки мо чичинда кор мекунем, ина 5 сол як воли хонара надидем. Гуфтам хеле шумора маош мета. Гуфт ки мора сари мош як гӯспанд мета. Як гӯспанд як крим азора русӣ. خیلی فکر کنم شما چی باید خیلی میکنیم میکنم بعد گفت که یک روز خیلی که یکم تلفن با خواب کای و چش تا تلفن کای چش تا اولش تا تلفن کای که چش با اونجا آدرس کای رفته بعد گرفته به چه آورده дар маҳаллае ки олим зиндагӣ дорад қариб ки бисёр мардони ин маҳалла дар муҳоҷирати меҳнатӣ буданд. сайфулло назаров яке аз он муҳоҷирон аст. як ҳафта бурем фермада кор кардем, як Валерий Иванович будай, ӯ ҳам одаморо фреб мекардан, сум намедодай. баъд хост ки чӯи моро бигирен, ҳоҷатҳои моро ки надодем. баъд ҳам як рӯз буд ва толик гундофт. گفت که اینجا فریب میکنن. گفتم توجکارا چند فریب کردن با سالش کار کرده سمشون ندادن. بعد آدم میفتن و اینجا خوبی کردن میگم. او پاسپورت رو میگرفت؟ پاسپورت رو گفته ندادیم. چی با چی ما ندادیم؟ برای که معلومه که هم نمیتونه فریب میکنن. اون یک گروس بداخت میکنم اونجا گفت که فریب میکنن بچه‌ها. چی مسئولیت اون؟ او مسئولیت دو. اگر پاسپورت هم میداد دیگه گرفتش میتونستین؟ نمیتونستیم گرفتن. بعدم یک سال مان یا 2 سال مان میکنن. او بچه‌ای بودن که هم خیلی پاسپورتشون داده من کردگیم. او اون که 2 سال تو 3 سال همجا کار کردگیم سون گرفتگی نیستن میگم. بعدم آدماشون خطی تلفن کا چخل کردن که روی خوردگیم. در مهاجرت اولیم و سیفالله ساعت‌های دراز کار میکردند. روزی استراحت نداشتند. بالای همه این برای مهنتشون با آنها پولی ناچیز میدادند. ما در همین کارو به جنجال میکنم. خیزاین خطی جنجال میکنم که مورا انا اویل کمون کم با یک کار میگفت که خیام حاضر همه قای. یه مرتبه رفتم دیگه بس کم شما کشیدم دیگه نرفتم. دیگه میگم بچه‌ها که ببریم نمیرم. اولیم و سیفالله برای کار دیگر مقصدی به خارج سفر کردن را ندارند. برای آنکه دیگران دچار مشکلات ها نگردند با آنها مصلحت میدهند که مهاجر درباره مهاجرت باید معلومات بیشتر داشته باشد. مرحمت اطرافی همین گزارش. اطرافی همین گزارش بسیار گزارش جالب بود و این در حقیقت هم واقعی است. در اینجا استثمار مهنت بسیارتر دیدن. خرید و فروش آدم با جلب استثمار مهنتی بود. اکثریت شهروندان ما که به روسیه میروند درباره قانونگذاری مهاجرت چیزی خبر از قانونگذاری دولت قبول کننده اوید مهاجرت مهنتی خبر ندارن، قانون ها را نمیدونن و آنها حتما مهاجری غیر رسمی میشوند. وقتی که مهاجری غیر رسمی شدی بعد با من پرابلم های زیاد گرفتار میشه. من اینجا بسیاری وقت آدمان اینجا که خیلی که شما دیدین تاکید کردن خرید استثمار مهنت ما از روی کدام علامت های شناخته میدیم؟ از روی اون که آنها رو میبرند و یک جا در یک جا جمع میکنن، حجت های تصدیق شونده آنها رو، حجت های تصدیق کننده شناسنامه‌شون میگیرن و در از بالای آنها نظارت قطعی میبرن. اگر آنها یگان اعتراض یگان چی بیان کنن تا حتی لط و کوب کردنشان ممکن، علاقه با خویشاوندانشان گسسته میشود، عموما آنها را در یک استثمار مهنتی در یک شکل غلامی نگاه میدارن و بنابراین اگر که چخیلی که گفتن اگر شناسنامه و حجت‌هایشان که گرفتن آنها نمیتوانند از آنجا فرار کرده، یا اگر خواستن مثلا اگر خواهند که رفتن آنها را میترسانند که شما مهاجر غیر قانونی هستین، ما شما را به مقامات پلیس خبر میکنیم و برای غیر قانونی بودن شما در محبس میشینید و میگن که ما با همه کارمندان پلیس داد و گریفت داریم، شما هیچ کار کردن نمیتوانید. بنابراین مهاجر بیچاره یا مبلغی ندارد، قرضدار است، مبلغی ندارد که به وطن برگردد. بعد یک کمبودی جدی است که وقتی که به مهاجرت میروند شهروندان ما خویشاوندانشان را یگان سراغی درست نمیدن، فقط میگن ما در روسیه در مسکو کار میکنیم، نه در جایی که کار میکنن، نه اونها مثال دیرکتوری یا سرداری همون کارخانه را نمیدونن. من نمیدونم که کارخانه سراغش رقمای یعنی همون باید حتما
телевизор ҳам маълумота ба хеш наздиконаш бояд бале ҳоло ҳам инами дар ҳамин шароити ҳозира ки тариқи телевизион воситаи ахбори омма бисёр оиди ҳамин масъала чӣ мешавад барномаҳо таҳия карда мешавад аммо бо вуҷуди ин бисёр шаҳрвандон аз сабаби надонистан фикр мекунанд ин проблема фикр мекунанд дар замони муосир одама хариду фурӯхта намешавад лекин нигоҳ кунед ки бисёртар ҳамин одамҷалобон ин одамҳо ҳамон шаҳрвандони худам ҳастанд ки мо онҳоро мешиносем ё хештабори наздики мо ё ҳамшаҳрии мо ё ҳамдеҳаи мо ки ваъдаҳои зиёд метиҳанд ки мо шуморо ба кор таъмин мекунем ва бурда ба як нафар корфармо бо як маблағи муайян мефурӯшанд як роҳ бо кадом роҳҳо ҳастанд ки ҳамун боз бисёр занҳое ки бевоситаҳои рӯзгузаронӣ мисол ҷавоне ки аз шавҳарашон ҷудо шуданд дигар зиндагии худро пеш бурдан наметавонанд онҳо бисёртар ба муҳоҷират мераванд барои дар оянда зиндагии худро такмил додан ва онҳоро бисёртар аз истифода бурда аз паст будани маърифати ҳуқуқияшон онҳоро ба кор ҷалб мекунанд даъват мекунанд бисёри онҳо ба фоҳишагӣ ҷалб карда мешаванд ва истисмори шаҳвонӣ лекин як аз чӣ сабаб ин мавзӯъ кам дар мобайни ҷомеа гуфта мешавад ки чунки ҳеҷ ягон зан ё ҳеҷ ягон мардҳо мумкин дар бораи истисмори меҳнат озод гап зананд лекин зан ҳеҷ вақт омада гуфта наметавонад ба ягон мақомот муроҷиат карда наметавонад ки ман дар истисмори шаҳвонӣ будам ё ба фоҳишагӣ маҷбур будам. агар шумо қурбонии хариду фурӯши инсон шудед аз ин шарм надоред ҳуқуқҳои шумо мутобиқи қонун кафолат дода шудаанд ҳар чиз зудтар барои кӯмак муроҷиат намоед санади меъёри ҳуқуқи кодекси ҷиноятӣ ҳам ҳамин мавзӯъда гуфтагие бале дар албатта ман ҳуқуқшинос нестам ман чӣ хеле ки таъкид кардам қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди хариду фурӯши одам соли 2014 инҷониб боз барномаҳои ғайр аз дар асоси ин қонун бо барномаҳои махсуси давлатӣ ҳастанд барномаҳои давлатӣ бале мубориза бар зидди хариду фурӯши одам ва дар ин самт ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бениҳоят корҳои назаррасро анҷом дода истодааст мисол тариқи воситаи ахбори омма мебинем ки чӣ хел одамфурӯшон ба ҷавобгарӣ кашида шуданд ва дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо барои хариду фурӯши одам балки барои ҷинояти ба фоҳишагӣ ҷалб кардан барои истифода бурдани кӯдакон дар корҳои саҳроӣ дар порнография нишон дар кӯдакон ин дар ғарб бисёртар аз давлатҳои ғарб бинобар барои ин барои дар ғуломӣ нигоҳ доштан барои ҳамаи ин дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ҷавобгарӣ пешниҳод шудааст фақат ба мо лозим аст ки вақте ки гирифтори хариду фурӯши одам шуданд бояд фақат муроҷиат кардан дар кор боз як чизи хусусияти ташкилотҳои ҷамъиятӣ аст ки ҳамаи маълумоте ки онҳо мегиранд ин пинҳонӣ аст конфиденсионал аст ҳеҷ вақт онҳо сирри мисол як нафар зан ё як нафар марде ки ба мисол гирифтори қурбонии хариду фурӯш омаданд фош карда намешавад ин пинҳонӣ аст ва онҳо метавонанд озодона унҷа масалан психологҳои равоншиносои махсус ҳастанд ки бо онҳо кор мекунанд ва бояд қайд кард ки соли 2015 ташкилоти ҷамъиятии майрам чӣ хел ки аз рӯи маълумоти директори ин ташкилот ба ман гуфтанд 18 нафар қурбонии хариду фурӯши одам муайян карда шуд ва ба ин 18 нафар кӯмак расонда шуд кӯмак чӣ хел ба занҳо мошинаи дарздӯзӣ медиҳанд мисол агар хоҷагӣ деҳқонӣ бошад бар он тариқи мисол чорво медиҳанд дар курсҳои кӯтоҳмуддат омӯзиш медиҳанд то ки ҳамон одам аз зиндагӣ аз ҷамъият дилмонда нашуда бо вуҷуди ин қадар азобу уқубатҳо боз зиндагии худро идома диҳад. як ҷаҳон ташаккур саломат бошед ман рости гап мумкин бисёриҳо фикр кунанд ки хариди фурӯш ҳамун чӣ хеле ки аввал ман гуфтам яъне мисол ҳастанд баъзе ҳолатҳое ки кӯдакро мефурӯшанд ҳамин масъалаи хариду фурӯши одам ин паҳлӯҳои зиёд дорад соатҳо гап задам ки хариду фурӯши кӯдак бахусус дар тоҷикистон ҳам дида мешавад масалан бисёртар одамои бефарзанд барои гирифтани мо фикр намекунанд ки ҳамин ҷиноят аст мисол як нафар одами бефарзанд аз як нафар одаме ки шароити иқтисодӣ сатҳи зиндагииш паст асту фарзандои зиёд дорад
ҳамун фарзанди ҳамунро ба фарзандӣ қабул мекунаду ба тариқи кӯмак ягон маблағ медиҳад, анами хариду фурӯши одам ҳисоб мешавад. ҳамун одам мумкин намедонад ки ин ҷиноят аст, лекин агар ки ҳамун кӯдака бар ивази то ҳатто агар 100 сомон ҳам бошад ва ҷиноят ҳисоб мешавад ва проблемаҳои зиёд парвандаи ҷиноӣ кушода мешавад. Бинобар ин шаҳрвандон фикр мекунанд ки хай савоб аст, як кӯдаки камбағала гирифта калон кардем, ҳам мо соҳиби фарзанд шудем, ҳам ӯ соҳиби як қадар маблағ шуд, лекин онҳо инра эҳсос намекунанд ки аз сабаби надонистан ки ин хароди фурӯши кӯдак ҳисоб мешавад. Барои гирифтан, барои ба расмият даровардан хай қонунгузорӣ махсус аст ки мисол тариқи қонунӣ расмӣ метавонанд ҳамин кӯдакро гиранд, лекин тариқи ки фарзандхон тариқи ӯ камбағал асту як маблағ дода гирифтан, пас ин ҷиноят ҳисоб мешавад. ҳатто дар давраи шӯравӣ ҳам ҳамин чиз буд ки барои қалинг доданам ин хеле ҳисоб мешавад. бале мисли ки одамро мефурӯшанд. баъд ози кӯдакҳоро бисёртар нигоҳ кунед, кӯдакрабоӣ, одамрабоӣ зиёд шуд. кӯдак шахсест ки ба синни 18 сола нарасидааст. як чиза бояд қобили қайд кардааст ки имрӯз хариду фурӯши одам бо як симои нав гирифтааст. имрӯз агар ки бигем фақат барои меҳнат ва фоҳишагиву барои гирифтани узвҳои кӯдакон бошад, ҳозир одамрабоӣ хариду фурӯши одам барои ҷалб ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ. нигоҳ кунед, як маблағи муайяна шароити пасти вазъи сатҳи зиндагии пасти онро ба назар гирифта, як маблағи муайян дода ҳамон одамро ба мисол ба сурияву ироқ ба гурӯҳҳои террористӣ ҷалб мекунанд. дар ин ҷо ҳам одамрабоён ваъда мекунанд кор, маош ва чиз. ин ҳам як шакли нав гирифтааст, як симои нав гирифтааст. хулосаи гап ки дар ин бинобар ин шаҳрвандон бояд ки пеш аз сафар, агар мавзӯи пеш аз сафар бояд бисёр қонуну қоидаҳо умуман аввал маърифати худро, огоҳии худро бале ҳозир дар ҳукуматҳо мақомотҳои маҳаллӣ ҳам ҳастанд идораҳои муҳоҷирати меҳнат. бале ҳозир дар назди ҳукумат мақомотҳои хадамоти муҳоҷират аст ки шаҳрвандон метавонанд, фақат ҳамин ки ҳастанд, лекин шаҳрвандон намедонанд ё намехоҳанд муроҷиат кардан лозиманд. ҳатман хоҳ ташкилоти ҷамъиятӣ бошад, хоҳ ҳукумат бошад, кӯмаки худро дариғ намедоранд. яъне барои он ки дучори одамфурӯшӣ, одамрабоӣ нашаванд, пеш аз ҳам ман фикр мекунам ки умуман маълумоти ҳуқуқӣ, маърифати дар ҳамин мавзӯъ бештар маълумот дошта. бале ҳарчанд ки агар маърифати ҳуқуқӣ ҳам надошта бошанд, як огоҳӣ дошта бошанд. вақте ки ту огоҳӣ, ту мусаллаҳ ҳастӣ, аз бисёр хатарҳо пешгирӣ карда мешавад. беҳтарин сухан гуфтед муаллима, ҳамин барномаи мо зери унвони дониш сипар, яъне ҳамун сипари мо, яъне моро мусаллаҳ мекунад ҳамин дониши мо ки дар ҳамин мавзӯъ чӣ қадар мо маълумот дорем. як ҷаҳон ташаккур барои иштирок дар ин барнома. тамошобинони арҷуманд, ин буд барномаи навбатии дониш сипар дар мавзӯи одамфурӯшӣ чист. то барномаи оянда хотиррасон мекунам ки барномаи моро шумо метавонед дар сомонаи телевизиони мавҷи озод ба воситаи интернет тамошо кунед.